салому алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азман блог. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон дар бораи морҳо аст ва касе ки ин видеоролик интересная, марҳамат тамошо кунед, мо бошад сар мекунем. Рафтем. обикновени удав ин мор дар ҷангалҳои субтропикӣ дар Америка зиндагӣ мекунад. ин намуд мор авлодҳои анаконда мебошад. инҳо метавонанд дар об хелон хуб шино кунанд, лекин вақти бисёри худашонро дар хушкӣ мегузаронанд. удавро аниқашро гуфта намешавад ки то чанд метр дароз мешавад, барои он ки онҳо хелоҳам зиёд умр мебинанд, тақрибан 30 сол. ва бисёре аз мардум онҳоро дар хонаҳояшон нигоҳ медоранд, лекин вақте ки ин морҳо калон мешаванд, онҳоро мо набояд дар хонаҳои худ нигоҳ дорем. вақте ки онҳо бузург мешаванд, мо онҳоро бояд ки ба ҷангалҳо раҳо кунем раванд. ин намуд мор тақрибан 4 метр ва вазнаш бошад ба 45 килограмм мерасад. ин намуд морҳо тамоми он чизҳоеро мехӯранд ки ба чанголи онҳо афтад, аз ҷумла муш, парранда, ҳатто крокодилҳоро ҳам. оливковый папуанский питон. ин намуд мор дар Гвинея ё ин ки дар Индонезия зиндагӣ мекунанд. аз ҳама аҷоибии ин морҳо дар он аст ки онҳо метавонанд ранги танаи худашонро алиш кунанд. ва ягон кас намедонад ки ин мор барои чӣ ранги пӯсташро иваз мекунад ва чӣ хелӣ мекунад. ин намуд мор то 5 метр метавонад дароз шавад. ин намуд морҳо аз даруни об дида дар ҷангалҳо зиндагӣ карданро хелоҳам дӯст медоранд. ин морҳо заҳрнок нестанд ва барои ҳамин онҳо аввал сайди худро дар гирдаш мепечанд ва онро буғӣ карда ва баъдан мехӯранд. анакондаи зард. ба фикрам ҳамаи шумо ҳайрон шудед, барои он ки анакондаҳо бисёри вақт сабз мешаванд, на ин ки зард. ин анаконда аз ҳама анакондаи хурдтарин дар ҷаҳон мебошад. ин анаконда тақрибан 3 метр дароз мешавад ва дар Боливия, Бразилия ва Аргентина зиндагӣ мекунад. ва ин намуд морҳоро бисёри вақт шикор мекунанд, барои он ки гӯшти онҳо ҳам болаззат ва ҳам хелоҳам қимат мебошад. ин намуд морҳо бисёри вақт дар об зиндагӣ мекунанд ва чизе ки ба даҳани онҳо меғунҷад, онҳоро мехӯранд. королевская кобра. ин кобра яке аз хатарноктарин морҳо ва заҳрноктарин мор дар ҷаҳон мебошад. заҳри ягон намуд мор ба ин баробар шуда наметавонад. ин намуд морҳо тақрибан 5 метр дароз мешаванд. вақте ки ин мор хатарро ба худаш ҳис мекунад, аз ҷояш мехезад ва пӯсти баданашро ба мисли як пуфак дам мекунад. ин намуд кобра аз оилаи афиагаус аст. гӯё ки дар вақтҳои пеш ин намуд морҳо, яъне афиагаус, дигар морҳоро мехӯрда бошанд ва ин кобра аз авлоди онҳо аст. ва дар ҳақиқатан ҳам ин кобра аз худаш морҳои хурдтаракро метавонад ки бихӯрад. сетчатив питон. сетчатив питон ин як навъи морҳои бузургтарин дар ҷаҳон аст. вазни ин тақрибан ба 158 килограмм баробар аст. лекин дар вақтҳои пеш мегӯянд ки гӯё ки вазни ин морҳо то 500 килограмм мешудааст. ин намуд морҳо бисёртар дар ҷангалҳои субтропикӣ зиндагӣ мекунанд. ин яке аз морҳои хатарноктарин дар ҷаҳон мебошад ва ҳоло аз ҳама мори дарозтарин дар Америка ин мор ба шумор меравад ки дарозии ӯ қариб ба 7 метр мерасад. ин намуд мор бошад дӯстон, дар Соединёни Штати Америка зиндагӣ мекунад. ин яке аз морҳои камёб аст ва дар Соединёни Штати Америка ин морҳо то 2.5 ё ин ки 3 метр дароз мешаванд. онҳоро морҳои бриллиантӣ мегӯянд. медонед барои чӣ дӯстон? барои он ки пӯсти танаи онҳо дар офтобӣ ҷило медиҳад. ин намуд морҳо заҳрнок нестанд, лекин онҳо метавонанд дигар морҳоро хӯранд ва ҳам метавонанд муш, парранда, самбаха ин чизҳоро ҳам мехӯранд. ба гуфтаи олимҳо ин морҳо наметавонанд зиёд умр бинанд ё ин ки авлоди худашонро боқӣ монанд. медонед барои чӣ дӯстон? барои он ки ҳар касе ки ба ин ҷангал барои тамошо меояд ва ин морро вомехӯрад, инро гирифта ҳамчун ҳайвони хонагии худаш истифода мебарад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.